хатотарин ақидае ки намемона шуморо як кор кунед. Ҳамхи аст? Хай масалан ӯ таҷриба дора, ман надорум. Чихе ӯ 10 солаи одамо пурсида ба ӯро мераванд. Ама ҳичи. Баъд диён ки вай нархаш арзонай, айма ишка намехара. Не, нарх охирон чизе ки шумо бояд рақобат кунед нархай. Охирон чиз. Динангина ба фикрам мумкин 90% саволотонро ҷавоб гирифтен, савол надода. Имрӯз бо як 200 саволи дигарро ҷавобоша мегирем. Оҳо, масъалаи клиент нест, чӣ кор кунем, савдо нест, чӣ кор кунем? Инам хеле иоли ай пешай. Айдина да сарам худаш хеле чӣ омадааст ки бизнеси хидмат давом битим ё ки инсайди нав мақсад дигар нишада будурум. Бизнеси чи ай? Бизнесим автозапчаст пеш хеле даромаду чизо ҳамаш 100% буд. Мақсад то қариби миллион расида будем. Худова шукр ҳозир хеле хамбидааст. Ман ҳамун хиёлам ки ҳамин точка бифуркасара биқапам я бихезам. Салому алайкум ака. Алейкум салом. Бахшиш ҳамин агар илоҷ бошад ҳамин камера сёмка накунам. Мақсад камера сёмка накуниш. Ман Хуҷанд омадагим. Хулоса ман иҷа як қати омадагим ки ман мақсад мо оилавӣ бизнес дорем. Якум бизнеси ман ҳамия ки автозапчаст. Мақсад мошинои калонда, спринтер, хеле чизо айку. Ёзи ты савол додасӣ ё инсайт? Ҳам савол, ҳам ёзи инсайт бугу фақат. Ози имрӯз мо маркетинг продажа динангина ба фикрам мумкин 90% саволотонро ҷавоб гирифтен, савол надода. Ҳами охир ман мондаги будам барои ҳамин. Не, охир мо дарсмон тамом нашид. Имрӯз бо як 200 саволи дигарро ҷавобоша мегирем. Оҳо, масъалаи клиент нест, чӣ кор кунем, савдо нест, чӣ кор кунем? Инам хеле иоли ай пешай. ай пеша. Инсайтора бугу. Чӣ фаҳмиди айдина? Айдина да сарам худаш хеле чӣ омадааст ки бизнеси хидмат давом битим ё ки инсайди нав мақсад дигар нишада будурум. Бизнеси чи ай? Бизнесим автозапчаст пеш хеле даромаду чизо ҳамаш 100% буд. Мақсад то қариби миллион расида будем. Худова шукр ҳозир хеле хамбидааст. Ман ҳамун хиёлам ки ҳамин точка бифуркасара биқапам я бихезам. Саволи маро хеле хушо фаҳмидем? Фаҳмидам. Соҳаи зур дай ту. Соҳаи зур дай ту. Давро намеҷадай? Автонурека медонӣ? Гуфтам ара ҳам дар бораи ака гуфтам, неки полностью подробности хеле нақл накардам. Вай қариб 1,5 миллион қарздор буд. Дарсо омад, дар муддати 3 моҳ дарсора қарза 0 кард. Уже худаш да BMW нав заказ кард, айфони нав харид. Баъд мо гуфтем, баъд шумо дар ду ҳолат бояд обязательно дарс бихонед. Дар ду ҳолат ҳатман бояд дарс бихонед. Якум ҳолат агар сахт қарздор бошем. Худо ва шукр. Дуюм ҳолат агар кортон зури бад рафтеста боше. Ана мисол Даврон як хатогӣ кард, қарздор буд, омад хонданӣ, баъд яке кораш зури бад гирифт, баъд айдарс буромад. Гуфт ки оли вақтам надорам, даже яка кором амиқа бисёрай ки заказо мо гаррени бисёрай коро зурай ихелиай ухелиай. Ба мо гуфтем будро бихон. Гуфт ки оли миём ака мошин заказ кардам худам да ихели ухели. Баъд 6 моҳ пас бо омадагиай сараш хам. Гуфтам чӣ гапай? Гуфт ака 3 миллион дигар қарздор шудам. Гуфт ки ози чанд? Гуфт 1 миллион 700 споридам, 1 миллион 300 мондагиай. Гуфтам агар ҳамуҷа дарс меомадӣ 100%. Медонӣ чӣ кор кард? Гирифт ай Англия бе MVP бе ҳичи қариб 3 миллион да ай Англия запчаст заказ кард. Баъд иҷа расид ку, баъд фаҳмид ки то иҷа расидан нарх вообще туғрӣ намегирад. Ози ними бораш ховай, ними бораш намешавай, праворульния оказывается. Инам хеле чиздеста. Айтрам ҳам хеле чиздеста. ҳам хеле чиздеста. Мақсад конкуренсияда ҳамун чизе ки ман мефурӯшам, например ман 1000 сум мефурӯшам, дар дигар кас 700 сума. Масалан козе ҳама хеле умнишидаган, любой ход усто боша, ход чизе ки касе ки набоша, мепурса ҳама ҷо ки хеле чанд сума, чӣ хела. Качеста ҳамаш яка.
масад фирмаро мепурсем ёки заводро мепурсем. масалан як гала мастер-класс буд ки ай мо ай ҳама дарсҳои дар Тоҷикистон ҳозир мо дорем ай рӯи мастер-классҳо. Неким 100 маълими дигае ки 20 сум дорад, 200 сума дорад, 300 сума дорад, 150 сума дорад. Неким ваё дар зало пур нестанд. Яъне чӣ ба шумо напурсиден, арзонтар нахариден, а омаден хариден. Ако як ду результатое ки амуда чӣ буд? Значит, шиносотон хондагиян? Хеле нафаҳмидам. Шиносотон хондагиянд мо. Не, ман худам просто ҳами интернету чиё худам яду конференсиё рафтагием. Значит чӣ? Значит, нарх муҳим нест. То есть вақте ки сифат баланд шид, нарх муҳим нест. Масалан, вақте ки муомила баланд шид, вақте ки маркетинг баланд шид, вақте ки шуъбаи фурӯш баланд шид, нарх муҳим нест. Фақат ақида ҳамае ки дигаро таҷриба доранд, ман надорум, дигаро нархи арзон доранд, ман нархам арзон нестай, ман тиҷорат кардан наметавонам. Хатотарин ақидае ки намемона шуморо як кор кунед. Ҳамхи аст? Хай масалан ӯ таҷриба дора, ман надорум, чихе ӯ 10 солай одамо пурсида ба ӯро мераванд, а ман ҳичи. Баъд диюм ки вай нархаш арзонай, ай ман ҳичка намехарам. Не, шогирдои мо бе таҷриба дуромада, фурӯхта, худшон дар Таиланд, дар Виетнам, дар Анталия хати мо дам гирифта, корошон пеш рафтаст. Бо саҳим ақида чи ай? То ки худат набошӣ намешава. Мо ҳамин ақидаро шикастем. Мо исбот кардем ки мешава худат идораи 24 соат дар болои кор нашини. Мисол 75 персонал як ду моҳда 68 туй мегзарона, як рӯзда 2 соат дар ҳамҷое мега. Амма масалан як дона аптека, як дона коргар 12 соат дар ҳамҷое. Значит, бидан қатӣ кор ҳал намешава. Значит, ҳастай роҳе ки ту набошиву ё ки бошиву, масалан 12 соат набоши. Имрӯз дар бораи бо гап мезанем. Нарх охирон чизе ки шумо бояд рақобат кунед нархай. Охирон чиз. Амҷа гуфтен ки я масад автозапчаст я чиш зура ҳамн чира нагуфтен. Не, автозапчаста любой чиш зурай. Якумаш маржаш. Масалан, якумаш средний чекаш зурай. Одам меояд мотор мехара 25 000, 30 000, 35 000 масалан. Баъд ози автозапчаст кадом сегмент запчаст мефурӯшед? Масад полностью кадом мошинора? Мерседес фақат спринтер да. Фақат спринтерои ки наи линияҳои чиёда мегардаку. Конкуренция хеле бисёр айда барои ҳамин дар спринтер. Оҳо. Нигоҳ кунед. Вақте ки конкуренция бисёр ай, шумо бояд сегментера бигирен, сегментера интихоб кунен ки масалан нигоҳ кунед. Дар чӣ мисол? Масалан мисоли мебел даже бигирем. Агар мебел. Мисол Навид, Юсуф, Рустам. Ҳар семон дар соҳаи мебелем. Мо якдигармон дар конкурент ҳастем ё не? Конкурент. Конкурент ҳастем? Ана ки нигоҳ кун. Ма дар бозор 3 сегмент ҳастай. 3 сегмент. То есть яке аз критериё 3 сегмент. Якум сегмент кадом сегментай? Вайда чӣ муҳимай? Фақат нарх. Фақат арзон мекува. Фақат 20 ҷора занг мезана, ай сар то шава мегарда, вайда чӣ дар кораи арзон. Дига ягон чиз муҳим нест. Ма дар ҳамин кухня дар кораи арзон боша. Чанд сумай? 1500. Бо арзон астай. Чанд сумай? 1200 сум. Бо арзон астай. То есть сегменти чӣ? Ма ба сегменти арзон кор мекунам мисол. И ман чӣ кор мекунам? Фақат ҳаракат мекунам ки инора чӣ кор кунам? Ба нарх бишканам. Барои ки ман фақат арзон мефурӯшам. Арзон, да? А Юсуф сегменти среднира мегира. Сегменте ки бо одаме ҳастай ки ӯ дар арзон умуман дар кор нест. Вай мега ки чизи арзон, хитоиё гапи зур меган. Мы не такие богатые, чтобы покупать дешевые вещи. То есть мо уқабое нестем ки чизои арзон бихарем. Чӣ маъно дора ин гап? Чизи арзон тез вайрон меша, маҷбур бо бихарӣ. То есть лучше
як бор чизи қимати сос бихарӣ чем 10 бор чизи арзон бихарӣ. Да мисол як кухняро қимат мехарӣ 20 сол хизмат мекуна, як кухняро арзон мехарӣ 1.5 сол пас мусор мешава. мебини ДСП апилкаш иҷа барш дридагиай, иҷа шикастагиай, иҷа кандагиай, да и ам хешит ки ту бояд 3 бор алиш кунӣ. Ау баъд чорум сегмент то есть иҷа чиай мисол ида чи муҳимай? Нарх, сифат. Нарх и чи сифат. Но як сегменти тиллоӣ ҳастай. И сегмент ай рақобат берунай. Ида чи даркорай? Ида фақат муомилаву сифат даркорай. Ида нарх проблема нест. вақте ки Рустам ҳар семон мебел даем, ман ҳаракат мекунам чӣ кор кунам? Фақат арзон. ин намиҷада хунхирияй. 99% бозор вақте ки ақл набоша, ту як чиз қати рақобат карда метавонӣ. Фақат чӣ қати? Нарх қати. Барои ки ақл нест, сум аст. Сум аст, ақл нест. Бояд чӣ кор кунӣ? Бояд нарха арзон кунӣ, конкурентҳоро нарх қати бишканӣ, даже минус брай, анде конкурентҳо бишкананд, шикаст бихӯранд, ва вақте ки ҳамаро шикаст додӣ, ба қимат мекунӣ, сумта мебурӣ. То есть стратегияи рақобати одаме ки ақл надора ки ҳалол рақобат кунад, сифат қати рақобат кунад. Да. Ана ки савол, як бор дига савол ма такрор мекунам. Ҳар семон соҳаи мебел даем. Мо якдигармон да конкурент ҳастем ё не? Навҳо буд ку? нофаҳмо буда? То есть и мо шогирдои мо инаира чӣ мегем? Мо мегем ира бумонем ба одамое ки да мо намехона, фақат нарх қати рақобат кунанд. А ин ҳами ду сегмент имрӯз дар Тоҷикистон рӯз ба рӯз ино бисёр шудастанд ё ино? Ҳардуш. Қат фоиз. Ҳардуш зиёд шудааст. Кадом ҳардуш? ҳам нарх қати, ҳам качество қати. Ана ки рақобат даиҷа бисёр ё даиҷа? Болода. Даиҷа агар 99 бошад, мисол статистикаи хелайда 70% иҷадай конкурентҳо. Фаҳмидӣ? Мисол 25% иҷадай и фамагӣ чанд? 5% иҷадай.